Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Шунавандаҳои азиз ёд доранд, ки духтари як деҳқон аз нажоди Фаридун аз Қубод писаре зод, ки Кисрош ном карданд. Қубод худ бо лашкар ба Эрон омад ва чун бихрадони кишвар бо пӯзиш ба наздаш шуданд, ҳамаро бахшид ва боз бар тахт нишасту роҳи адлу дод дид. Чун соли Қубод бар 80 шуд, аз дунё ношод шуд, тахт бар писараш Кисрои Нӯшинравон супурд ва рахти хеш бар он дунё бурд. Дар гуфторе, ки имрӯз бо шумост, сухан аз подшоҳии Кисрост. Вале қаблан, чун анъана, гуфтаи адибу донишманди маъруф Саид Нафисиро дар бузургдошти Фирдавсӣ ва шоҳномаи беназири ӯ бароятон ёдрас мекунем. Шоҳнома дарёи бекаронест, ки ҳар ки дар он фурӯ равад, тиҳидаст бар намегардад. Инак, шунавандаҳои гиромӣ, достони подшоҳии Кисроро бишнавед. Гӯяндаҳо Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Гулрухсори Сафӣ, Назри Яздонӣ, Сабоҳати Қосим ва Абдурашид Хуҷамқулов. Подшоҳии Кисрои Нӯшинравон 48 сол буд. Андарз кардани Нӯшинравон сардорони Эронро. Чу Кисро нишаст аз бари тахти оҷ, ба сар барниҳод он дилафрӯз тоҷ. Бузургони гетӣ шуданд анҷуман, чу биншаст солор бо ройзан. Сари номдорон забон баркушод, зи дидори некӣ диҳиш кард ёд. Чунин гуфт каз кирдгори сипеҳр, дили мо пур аз офарин боду меҳр. Казӯй аст неку баду нангу ном, аз ӯ мустамандем, аз ӯ шодком. Ба фармони ӯ тобад аз чарх хӯр, аз ӯй аст фарру бадӯй аст зӯр. Зирою зи фармони ӯ нагзарем, нафас ҷуз ба фармони ӯ нашмарем. Ба тахти меҳӣ бар ҳар он кас ки дод, кунад дар дилу бошад аз дод шод. Ҳар он кас ки андешаи бад кунад, ба фарҷом бад бо тани худ кунад. Аз андешаи дил кас огоҳ нест, бадин танги андар маро роҳ нест. Зи мо ҳар чӣ хоҳед посух диҳем, ба хоҳишгарон рӯзи фаррух ниҳем. Агар подшоҳро бувад пеша дод, шавад бегумон ҳар кас аз дод шод. Аз имрӯз коре ба фардо мамон, кӣ донад ки фардо чӣ гардад замон. Гулистон ки имрӯз бошад ба бор, ту фардо чини гул наояд ба кор. Бадон гаҳ ки ёби танат зӯрманд, зи беморӣ андешу дарду газанд. Паси зиндагӣ ёд кун рӯзи марг, чунонем бо марг чун боду барг. Ҳар он гаҳ ки дар кор сустӣ кунӣ, ҳаме рои нотандурустӣ кунӣ. Чу чира шавад бар дили мард ришк, яке дардуманде бувад бепизишк. Вагар бар хирад чира гардад ҳаво, нахоҳад ба девонагӣ бар гуво. Дигар марди бекору бисёргӯй намонад ба назди касаш обрӯй. Ба кажжӣ туро роҳ ториктар, сӯи ростӣ роҳ бориктар. Ба коре ки ту пешдастӣ кунӣ, бадояд ки кундиву сустӣ кунӣ. Агар ҷуфт гардад забон бо дурӯғ, нагирӣ зи тахти сипеҳрӣ фурӯғ. Сухан кажжа гуфтан зи бечорагист, ба бечорагон бар бибояд гирист. Чу бархезад аз хоб шоҳ аз нахуст, зи душман бувад эмину тандуруст. Хирадманду аз хӯрданӣ бениёз, фузунӣ бар ин дарду ранҷ асту оз. Агар шоҳ бо доду бахшоиш аст, ҷаҳон пур зи хубиву ороиш аст. Вагар кажжӣ орад ба роҳ андарун, кабасташ бувад хӯрдану об хун. Ҳар он кас ки ҳаст андар ин анҷуман, шунид ин бароварда овози ман. Бидонеду сартосар огаҳ бувед, ҳамасола бо бахт ҳамраҳ бувед. Ки мо тоҷдорон басе дидаем, ба доду хирад роҳ бугзидаем. Валекин зи дастур бояд шунид, баду нек бе ӯ наояд падид. Ҳар он кас ки ояд бадин боргоҳ, ба боиста коре наёбанд роҳ. Набошам зи дастур ҳамдостон, ки бар ман бипӯшад чунин достон. Ба даргоҳ бар кордонони ман, зи лашкар набарда саворони ман. Чу рӯзӣ бар эшон надорем танг, нигаҳ карда бояд ба ному бананг. Ҳама мардумӣ бояду ростӣ, набояд ба додан дарун костӣ. Ҳар он кас ки бошад зи эрониён, бубандад бар ин боргаҳ бар миён. Биёбад зи мо ганҷу гуфтори нарм, чу бошад парастанда бо рою шарм. Чу бедод гирад касе зердаст, набошад хирадманду эзадпараст. Мукофот ёбад бадон бад ки кард, набояд ғами ноҷавонмард хӯрд. Шумо дил ба фармони яздони пок бидореду аз мо мадоред бок, ки ӯй аст бар подшоҳ подшоҳ, ҷаҳондору пирӯзу фармонраво, фурӯзандаи тоҷу хуршеду моҳ, намоянда моро сӯи додроҳ. Ҷаҳондору бар доварон довар аст, аз андешаи ҳар касе бартар аст. Замону замин офариду сипеҳр, биёрост ҷону дили мо ба меҳр. Нигаҳдори тоҷ асту тахти баланд, туро бар парастиш бувад ёрманд. Шуморо дил аз меҳри мо барфурӯхт, дилу чашми душман ба фармон бидӯхт. Ҳама тандурустӣ ба фармони ӯст, ҳама некӯвӣ зери паймони ӯст. Зи хошок то ҳафт чархи баланд, ҳамон оташу обу хоки нажанд. Ба ҳастии яздон гувоҳӣ диҳанд, равони туро ошноӣ диҳанд. Ситоиш ҳама зери фармони ӯст, парастиш ҳама зери паймони ӯст. Чу Нӯшинравон ин сухан баргирифт, ҷаҳон аз ӯ монда андар шигифт. Ҳама яксар аз ҷой бархостанд, бар ӯ офарин наворостанд. Бахшидани Кисро подшоҳиро ба чаҳор баҳр ва тадбир кардан хироҷро. Шаҳаншоҳ донандагонро бихонд, суханҳои гетӣ саросар биронд. Ҷаҳонро бубахшид бар чор баҳр, ваз ӯ номзад кард обод шаҳр. Нахустин Хуросон аз он ёд кард, дили номдорон баду шод кард. Дигар баҳразу Қум буду Исфаҳон, ниҳоди бузургону ҷои меҳон. Ваз он баҳраи озарободагон, ки бахшиш ниҳоданд озодагон. Ваз Армения то дари Ардабил, бипаймуд бинодилу буми гил. Савум Порсу Аҳвозу марзи Хазар, зи Ховар варо буд то Бохтар. Чаҳорум Ироқ омаду буми Рум, чунин подшоҳиву обод бум. Ваз ин марзҳо ҳар ки дарвеш буд, ниёзаш ба ранҷи тани хеш буд. Бубахшид оганда ганҷе бар ин, ҷаҳоне бар ӯ хонданд офарин. Зи шоҳон ҳар он кас ки буд пеш аз ӯй, агар кам будаш ҷоҳ, агар беш аз ӯй, биҷустанд баҳра зи кишту дуруд, нарастааст кас пеш аз ин нобисуд. Се як буд то чор як баҳри шоҳ, Қубод омаду даҳяк овард роҳ. Зи даҳяк бар он буд ки камтар кунад, бикӯшад ки кеҳтар чу меҳтар кунад. Замона надодаш бар он бардиранг, зи дарё бас эмин машав аз наҳанг. Чу Кисро нишаст аз бари тахти оҷ, бубахшид бар ҷои даҳяк хироҷ. Шуданд анҷуман бихрадону радон, бузургону бедордил мӯбадон. Ҳама подшоҳӣ шуданд анҷуман, заминро бубахшиду барзад расан. Газете ниҳоданд бар як дирам, гаредун ки деҳқон нагардад дижам. Касеро куҷо тухм ё чорпой, ба ҳангоми варзиш набудӣ ба ҷой. Зи ганҷи шаҳаншоҳ бардоштӣ, зи киштан замин хор нагзоштӣ. Ба нокишта андар набудӣ сухан, пароканда шуд расмҳои кӯҳан. Газети рази борвар 6 дирам, ба хурмостон бар ҳамин зад рақам. Зи зайтуну аз кавзу аз мевадор, ки ҳар меҳргон шох будӣ ба бор. Зи 10 бундирам як расидӣ ба ганҷ, набудӣ ҷуз ин низ то сол ранҷ. Ваз ин хӯрданиҳои хурдодмоҳ, накардӣ ба бож андарун кас нигоҳ. Касе каш дирам буду деҳқон набуд, надидӣ ғаму ранҷи кишту дуруд. Бар андоза аз 10 дирам то 4, ба соле аз ӯ 20 дикордор. Касе бар девар накардӣ ситам, ба соле ба 3 баҳра буд ин дирам. Гузоранда бурдӣ ба девони шоҳ, аз ин бож баҳре ба ҳар 4 моҳ. Дабиру парастандаи шаҳриёр, набудӣ ба девон касе бешумор. Газету хироҷ он чӣ буд ном бурд, ба 3 рӯз нома ба мӯбад супурд. Яке он ки бар дасти ганҷур буд, нигаҳбони он нома дастур буд. Дигар то фиристад ба ҳар кишваре, ба ҳар кордореву ҳар меҳтаре. 3 дигар ки наздики мӯбад баранд, газети сару божҳо бишмаранд. Ба фармони ӯ буд коре ки буд, зи божу хироҷу зи кишту дуруд. Пароканда корогаҳон дар ҷаҳон, ки то неку бад зу намонад ниҳон. Ҳама рӯи гетӣ пур аз дод кард, Ба ҳар ҷой вайронӣ обод кард. Бихуфтанд бар дашт хурду бузург, ба обишхӯр омад ҳаме мешу гург. Нома навиштани Нӯшинравон ба кордорони хеш. Яке нома фармуд бар паҳлавӣ, писанд оядат чун зи ман бишнавӣ. Нахустин сари нома гуфт аз меҳ аст, шаҳаншоҳ Кисрои яздонпараст. Баруманд шох аз дарахти Қубод, ки тоҷи бузургӣ ба сар барниҳод. Сӯи кордорону божу хироҷ, парастандаи сояи фарру тоҷ. Беандоза аз мо шуморо дуруд, ҳунар бо нажодар бувад барфузуд. Нахустин сухан чун кушоиш кунем, ҷаҳонофаринро ситоиш кунем. Хирадманду бинодилонро шинос, ки дорад зи додори гетӣ сипос. Бидонад ки ҳасту зи мо бениёз, ба наздики ӯ ошкор аст роз. Касеро куҷо сарфарозӣ диҳад, нахустин дараш бениёзӣ диҳад. Маро дод фармуду худ довар аст, зи ҳар бартарӣ ҷовидон бартар аст. Ба яздон расӣ шоҳу кеҳтар якест, касеро ҷуз аз бандагӣ кор нест. Зи жарфи замин то ба чархи баланд, зи хуршед то тира хоки нажанд. Пайи мур бар хештан баргувост, ки мо бандагонему ӯ подшост. Нафармуд моро ба ҷуз ростӣ, ки дев оварад кажриву костӣ. Агар баҳри ман зин ҷаҳони фарох, набудӣ ҷуз аз боғу майдону кох. Наҷустӣ дили ман ҷуз аз доду меҳр, кушодан ба ҳар кор бедор чеҳр. Кунун рӯи буми замин сар ба сар, зи ховар бар ӯ то дари бохтар. Ба шоҳӣ маро дод яздони пок, зи хуршеди рахшанда то тира хок. Набояд ки ҷуз доду меҳр оварем, дигар чин ба коре ба чеҳр оварем. Шубоне камандешу дашти бузург, ҳаме гӯсфанде намонад зи гург. Набояд ки бар зердастони мо, зи деҳқону аз дарпарастони мо, ба хушкӣ, ба хоку ба киштӣ бар об, ба рахшанда рӯзу ба ҳангоми хоб. Зи бозоргонон ки бар тару хушк, дирам дораду дурри хушобу мушк. Набояд ки худ ҷуз ба доду ба меҳр, бар эшон битобад зи хамми сипеҳр. Бадин гуна рафт ин нажоду гуҳар, писар тоҷ ёбад ҳаме аз падар. Ба ҷуз доду хубӣ набуд дар ҷаҳон, яке буд бо ошкоро ниҳон. Ниҳодем рӯи заминро хироҷ, дарахту газет аз пайи тахту тоҷ. Чу ин нома оранд назди шумо, ки фархунда бод ӯрмузди шумо. Касе кӯ бар ин як дирам бугзарад, ба бедод бар як нафас бишмарад. Ба яздон ки ӯ дод дайҳиму фар, агар на миёнаш бибуррам ба ар. Бадин низ бодафраи кирдгор биёбад, чу тухме бадорад ба бор. Ҳамин расму ин нома бинҳед пеш, магардед аз ин фаррух оину кеш. Ба ҳар 4 моҳе яке баҳра зин бихоҳеду бо доду бо офарин. Ба ҷое ки бошад зиёни малах, вагар тафи хуршед тобад ба шах, вагар барфу боди сепеҳри баланд, бадон киштмандон расонад газанд, ҳамон гар наборад ба наврӯз нам, зи хушкӣ бувад дашти хуррам дижам. Махоҳед бош андар он буму руст, гар абри баҳораш ба борон нашуст. Зи тухми пароганда ваз музди ранҷ бубахшед корандагонро зи ганҷ. Замине ки ӯро худованд нест, бимурду варо хешу пайванд нест, мабодо ки он бум вайрон шавад, ки дар сояи шоҳи Эрон бувад. Ки бадхоҳ бар ганҷ нанг оварад, ки чунин баҳона ба чанг оварад. Ки вайрон бувад бум дар фарри ман, натобад бар ӯ сояи парри ман. Зи ганҷ он чӣ бояд мадоред боз, ки кардааст яздон аз он бениёз. Касеро ки бошад бадин пойкор, агар гирад ин кори душвор, хор кунам зинда бардор ҷое ки ҳаст, агар сарфароз аст, агар зердаст. Бузургон ки шоҳони пешин буданд, аз ин кор бар дигар оин буданд. Баду нек бо кордорон будӣ, ҷаҳон пеши аспи саворон будӣ. Хирадро ҳаме хира бифрефтанд, аз афзунии ганҷ нашкефтанд. Маро ганҷ додааст деҳқон сипоҳ, нахоҳам ба динор кардан нигоҳ. Шумори ҷаҳон боз ҷустан бадод, нигаҳ дошти арҷи марди нажод. Гиромитар аз ҷанги бадхоҳи ман, ки ҷӯяд ҳаме кишвару гоҳи ман. Сипаҳ буд ки мардум фурӯшад ба зар, наёбад бадин боргаҳ бар гузар. Касеро бувад арҷ аз ин боргоҳ, ки бо доду меҳр асту бо расму роҳ. Чу бедордил кордорони ман, ба девони мӯбад шаванд анҷуман. Падид ояд аз гуфти як тан дурӯғ, аз он пас нагирад бари мо фурӯғ. Ба бедодгар бар маро меҳр нест, палангу ҷафопеша мардум якест. Ҳар он кас ки ӯ роҳи яздон биҷуст, ба оби хирад ҷони тира бишуст. Бар ин боргоҳаш баландӣ бувад, бари мӯбадон арҷмандӣ бувад. Ба наздики яздон зи тухме ки кишт, биёбад ба подош хуррам биҳишт. Ки мо бениёзем аз ин хоста, ки гардад ба нафрин равон коста. Чу аз гӯшти дарвеш бошад хӯриш, зи чармаш бувад бегумон парвариш. Паланге беҳ аз шаҳриёре чунин, ки на шарм дорад, на оини дин. Кушодааст бар мо дари ростӣ, чӣ кӯбем хира дари костӣ. Ниҳонӣ бадӯ дод додан барӯй, бадон то расад назди мо гуфтугӯй. Ба наздики яздон бувад нописанд, набошад бадин боргаҳ арҷманд. Зи Яздон ва аз мо бадон кас дуруд, ки аз меҳру додаш бувад тору пуд. Агар додгар бошӣ, ай шаҳриёр, бимонӣ ба гетӣ яке ёдгор, ки ҷовид ҳар кас кунад офарин бар он шоҳ кобод шуд зу замин. Достони Бобак, мӯбади Кисро ва арзи сипоҳ доданаш. Зи шоҳон, ки бо тахту афсар буданд, ба ганҷу ба лашкар тавонгар буданд, набуд додгартар зи Нӯширавон, ки ҷовид бодо равонаш ҷавон. На зу пурҳунартар ба мардонагӣ, ба тахту ба диҳиму фарзонагӣ, варо мӯбаде буд Бобак ба ном, хушивору бинодилу шодком. Бадӯ дод девони арзи сипоҳ, бифармуд то пеши даргоҳи шоҳ. Биёрост ҷойи баланду фароҳ, сараш бартар аз теғи даргоҳи кох. Бигустурд фарше бар ӯ шоҳвор, нишастанд ҳар кас, ки будаш ба кор. Зи девони Бобак баромад хуруш, ниҳоданд ҷумла ба овоз гӯш, ки эй номдорони ҷангозмой, саросар ба асп андар оред пой. Хиромед яксар ба даргоҳи шоҳ, ба сар барниҳода зи оҳан кулоҳ. Зиреҳдору бо гурзаи говсор, касе кӯ дирам хоҳад аз шаҳриёр. Биомад ба девони Бобак сипоҳ, ҳаво шуд зи гардӣ саворон сиёҳ. Чу Бобак сипаҳро ҳама бингарид, дурафшу сари тоҷи Кисро надид. Зи девон ба асп андар овард пой, бифармудашон бозгаштан ба ҷой. Бар ин чанд бугзашт гардон сипеҳр, чу хуршеди тобанда бинмуд чеҳр, хуруше даромад зи даргоҳи шоҳ, ки эй гурздорони Эрон сипоҳ, ҳама бо силоҳу камону каманд ба даргоҳи Бобак шавед арҷманд. Бирафтанд бо найзаву худу кабр, ҳама гарди лашкар баромад ба абр. Нигаҳ кард Бобак ба гарди сипоҳ, чу пайдо набуд фарру авранди шоҳ. Чунин гуфт, кимрӯз бо меҳру дод ҳама боз гардед пирӯзу шод. Ба рӯзе се дигар баромад хуруш, ки эй номдорони бо фарру ҳуш, мабодо ки аз лашкарон як савор, на бо таргу бо ҷавшани корзор, биёяд бадин боргаҳ бугзарад, ба девон араз номи ӯ бингарад. Ҳар он кас, ки ҳаст ӯ ба тоҷ арҷманд, ба фарру бузургиву тахти баланд. Бидонед, кин арз озарм нест, сухан бар муҳобову бо шарм нест. Шаҳаншоҳ Кисро чу бинҳод гӯш, зи девони Бобак шунид он хуруш, бихандиду хафтону михфар бихост, дурафши бузургӣ дарафрошт рост. Ба девони Бобак хиромид шоҳ, ниҳода ба сар бар зи оҳан кулоҳ. Фурӯ ҳишта аз тарги румӣ зиреҳ, зада бар зиреҳ бар фаровон гиреҳ, яке гурзаи говпайкар ба чанг, Зада бар камар чор тири хаданг, ба бозу камону ба зин бар каманд, миёнро ба заррин камар карда банд. Барангехт аспу биафшорд ром, ба гардан бароварда гурзи гарон. Инонро чапу рост лахте бисуд, силеҳу саворӣ ба Бобак намуд. Нигаҳ кард Бобак, писанд омадаш, шаҳаншоҳро фарҳаманд омадаш. Бадӯ гуфт: «Шоҳо, Анӯша бадӣ, равонро ба фарҳанг тӯша бадӣ. Биёростӣ рӯи кишвар ба дод, бадин гуна дод аз ту дорем ёд. Далерӣ буд аз банда ин гуфтугӯй, сазад гар напечӣ ту аз дод рӯй. Инонро яке боз печӣ барост, чунон каз хирадмандии ту сазост». Дигар бора Кисро барангехт асп, чапу рост бар сони Озаргушасп. Нигаҳ кард Бобак, бадӯ хира монд, ҷаҳонофаринро фаровон бихонд. Савори ҳазору яке 2000, набудӣ касеро гузар бар чаҳор. Дираме фузун кард рӯзӣ ба шоҳ, ба девон хуруш омад аз боргоҳ, ки аспи сари ҷангҷӯён биёр, савори ҷаҳон номвар шаҳриёр. Фаровон бихандид Нӯширавон, ки давлат ҷавон буду Хусрав ҷавон. Чу бархост Бобак зи девони шоҳ, биомад бари номвар пешгоҳ. Бадӯ гуфт: «Кей шаҳриёри бузург, кимрӯз ман банда гаштам сутург. Ҳама дар дилам ростӣ буду дод, дуруштӣ нагирад зи ман шоҳ ёд. Дуруштӣ намояд ки бошад дуруст, Анӯша касе кӯ дуруштӣ наҷуст». Бадӯ гуфт шоҳ: «Эй ҳушивор мард, ту ҳаргиз зи роҳи дурустӣ магард. Тани хешро гар муҳобо кунӣ, дили ростиро ҳаме бишканӣ. Бадин арзи ту пеши ман беш гашт, дилам сӯи андешаи хеш гашт. Чӣ гуна барорем зовард гард?» Чунин дод посух ба пурмоя шоҳ, ки чун ту набинад нигину кулоҳ. Чу дасту инони ту, эй шаҳриёр, ба Эрон надидааст пайкарнигор. Ба коми ту гардад сипеҳри баланд, дилат шод боду дилат бегазанд». Ба мӯбад чунин гуфт Нӯшинравон, ки бо доди мо пир гардад ҷавон. Ба гетӣ набояд ки аз шаҳриёр бимонад ҷуз аз ростӣ ёдгор. Чаро бояд ин ранҷу ин ози ганҷ, равон бастан андар сарои сипанҷ? Чу дар нахоҳӣ ҳаме орамид, бибояд чариду бибояд чамид. Пурандеша будам ба кори ҷаҳон, суханро ҳаме доштам дар ниҳон, ки бо тоҷи шоҳӣ маро душман аст, ҳама гирд бар гирдам оҳарман аст. Ба дил гуфтам: ар ман зи ҳар сӯ сипоҳ бихоҳам, зи ҳар кишвари размхоҳ, нагардад силоҳ анҷуман ҷуз ба ганҷ, ба ман баҳр ояд аз он ганҷ ранҷ. Агар бад ба дарвеш хоҳад расид, аз ин орзу дил бибояд бурид. Ҳаме рондам бо дили хеш роз, чу андеша пеши хирад шуд дароз. Сӯи паҳлавонону сӯи радон, ҳамон назди бедор дил бихрадон. Навиштам ба ҳар кишваре номае, ба ҳар ном дореву худкомае, ки ҳар кас ки доранд ҳушу хирад, ҳами кеҳтариро писар парварад. Ба майдон фиристӣ бо сози ҷанг, биҷӯянд наздики мо ному нанг. Набояд ки андар фарозу нишеб, надонанд ҷангу инону рикеб. Ба гурзу ба шамшеру тиру камон, бидонанд кӯши бо бадгумон. Ҷавон беҳунар сахт нохваш бувад, вагар чанд фарзанди ораш бувад. Араз шуд зи дар сӯи ҳар кишваре, дирам бурд наздики ҳар меҳтаре. 40 рӯз буди Аразро диранг, бирафтӣ ҷаҳонҷӯй бо сози ҷанг. Ба девон динор бардоштӣ, бадин хуррамӣ рӯз бугзоштӣ. Кунун лоҷарам рӯи гетӣ ба мард, биёростам то ки орад набард. Маро сози лашкар зи шоҳони пеш, фузун асту ҳам донишу рою беш. Суханҳо чу бишнид мӯбад зи шоҳ, ҳами офарин хонд бар тоҷу гоҳ. Дар доду фарҳанги Нӯшинравон. Чу хуршед бинмуд тобанда чеҳр, дари боғ букшод гардон сипеҳр. Падид омад он тӯдаи шанбалид, ду зулфи шаби тира шуд нопадид. Нишаст аз бари тахт Нӯшинравон, ба дил доду хуррам, ба давлат ҷавон. Хуруше баромад зи даргоҳи шоҳ, ки ҳар кас ки ҷӯяд сӯи дод роҳ, биояд ба даргоҳи Нӯшинравон. Хуҷаста дилафрӯз шоҳи ҷаҳон, ҷаҳоне ба даргоҳ бинҳод рӯй. Ҳар он кас ки буд дар ҷаҳон додҷӯй, ба овоз гуфт он замон шаҳриёр, ки ҷуз пок яздон мадоред ёр. Ки доранда ӯй асту ҳам раҳнамой, ки ӯ даст гирад ба ҳар ду сарой. Мабошед тарсон ба тахту кулоҳ, кушодаст бар ҳар кас ин боргоҳ. Ҳар он кас ки ояд ба рӯзу ба шаб, зи гуфтор баста мадоред лаб. Агар май гусорем бо анҷуман, гар оҳиста бошем бо ройзан, ба чавгону бар дашти нахчиргоҳ, бари мо шуморо кушодаст роҳ. Ба хобу ба бедориву ранҷу ноз, аз ин боргаҳ кас надоред боз. Магар орзуҳо ҳама ёфта, махуспанд як тан зи ман тофта. Бадон гаҳ шавад шод равшан дилам, ки ранҷи ситамдидае буксилам. Мабодо ки аз кордорони ман, гар аз лашкару пешкорони ман, бихуспад касе бо дили дардманд, ки аз дарди ӯ бар ман ояд газанд. Сухан гарчи андак бувад дар ниҳон, бипурсад зи ман кирдигори ҷаҳон. Зи божу хироҷ он куҷо мондаст, ки мӯбад ба девони мо рондааст. نخواهند نیز از شما زر و سیم، مخسپید از این پس دل از من ببیم. برآمد ز ایوان یکی آفرین، ز خورشید تا تیره روی زمین. که نوشین روان باد با فرهی، همه ساله با تاج شاهنشهی. مبادا ز تو تخت پردخت و گاه، همین نامور خسروانی کلاه. برفتند با شادی و خرمی، چو باغ ارم گشت روی زمی. به گیتی ندیدی کسی را دژم، ز ابر اندر آمد به هنگام نم. جهان شد به کردار خرم بهشت، همی ابر در بستان لاله کشت. در و دشت و پالیز شد چون چراغ، چو خورشید شد باغ و چون ماه راغ. پس آگاه آمد بروم و بهین، که شد روی ایران چو رومی پرین. زمین را به کرداری تابنده ماه، بداد و به لشکر بیاراست شاه. کسی آن سپه را نداند شمار، به گیتی مگر نامور شهریار. همه با دلی شاد و با ساز جنگ، همه گیتی افروز با نام و ننگ. دلی شاه هر کشوری خیره گشت، ز نوشین روانشان روان تیره گشت. ندیدند با خویشتن تاو اوی، سبک شد به دل باژ با ساو اوی. همه کهتری را بیاراستند، بسی برده و بدره ها خواستند. به زرین عمود و به زرین کلاه، فرستادگان برگرفتند راه. به درگاه شاه جهان آمدند، ابا ساو و باژ گران آمدند. بهشتی شد آراسته بارگاه، ز بس بدره و برده و بارخواه. بر این نیز بگذشت چندین سپهر، همی رفت با شاه ایران به مهر. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.